20 рӯз пеш репхони тоҷик Рамазон Муродов маъруф бо тахаллуси ралик ва ду ҳамкори дигарашро дар ин студияи сабти овоз латту кӯб карданд. Рамазон мегӯяд ӯро барои хондани реп ҷазо доданд. Ман ки реп мехонам бас ки кӯчагӣ ами реп хулиганство фақат иш шумуд мебина иш ки надора. Может апштаим бошам ада мисол апшти реп мара қаздорон душманӣ мекунам. Ҷавони ҷавоно ё зира фақат пабега ё ай аблава ё ай почада задани теғай ё ай қарзоеш ки бук мекерда патсамбоиш. Ба гуфтаи ралик таронаҳои ӯ дар бораи мушкилоти иҷтимоӣ аз ҷумла нашъамандиву танфурӯшӣ, авбошӣ ва фасоду бекориянд. маҳз бепарда аз мушкилот гуфтанаш барои бисёриҳо писанд нест. Милисо бисёр шум мебинанд репа, кормандаи давлатӣ бисёр шум мебинанд. Фарҳанг вообще умуман моро қабул накард. Мегӯям мо хато намекунем. Мо ай кӯча биромадем, мақсад кӯчагӣ. Барои ҳамин мо дастуи қаз мекунанд, душманӣ мекунанд. Хеле бисёр шидагаем. дар пайи ин ҳодиса бинии Абдураҳмони Ҳакимзод шикаставу сараш кафид. 10 рӯз дар бемористон бистарӣ буд. Рамазонро файруд кардам, ба берун баромад. Баъд аз чанд лаҳза боз ҳамла карданд. онҳо ба дохили студия даромаданд. дар дохили студия мо 4-5 нафар ҳам машғули кор будем. 4-5 нафар даромаданд, шахсони номаълум бо корд ва бо олотҳои оҳанин моро латукӯб карданд. ин ҳодиса дар давоми 5 то 10 дақиқа давом кард ва аз ҷои ҳодиса ғайб заданд. дар ҳамин ҳол масъулини вазорати умури дохилаи Тоҷикистон мегӯянд ки дар робита ба ин ҳодиса бар асоси моддаи 237 авбошӣ парвандаи ҷиноӣ боз шудааст. мақомот як ҷавони 21-солаи пойтахтро ҳамчун гумонбар дар содир намудани ҷинояти авбошӣ дастгир кардааст. Ман агар метарсидам мисол хеле суиқасдома реп шомил намешидам. Ё аслан вақте ки ман уже нав авҷ гирифтааст, абад шӯриши ма дар реп карьераи ма реп дар рафтааст, абад вақте ман медонистам ки маро мешиносанд, уже шинохтаистанам, ман уже медонистам ки бада миссион мешавад душманӣ, суиқасдо. Мара я бор дигар хато накардам, қирғандам суиқасд шидагӣ бад. хак ай чи тарсидан дар кор нест, барои ки ҳар чи ояд бар сари одам мегам бигзарад. репсаро Шаҳбоз Шарипов маъруф бо Шонемсӣ мегӯяд воқеан ҳам дар ин 10 солаҳои охир реп ба сахтӣ ба ангушти панҷуми даст ё як жанри маъмулии мусиқии замонавӣ дар Тоҷикистон табдил шуд. Ман хато намекунам, агар 80-90% молодёж яъне ҷавони озира реп гӯш мекунанд, хато намекунам. Мишта касое ки мисол репа то ҳол қабул надоранд, о чӣ бугум ба мо гуфтанем ки реп аллакай барои давлати мо як панҷум ангушти панҷаи дастае, бояд қабул кунанд. Репа то чанде ки мо да мисол мегӯям ки реп дашном дора, реп суханои қабеҳ дора, хемора ҳамин ҳисоб бад мебинанд. Баъзе касое ҳаст ки репа қабул накардиянд. Ма гуфтам ки вақте ки дар хонаи мо оинаи ҷазир аста, тирезаи ҷазир, ура ба шикастан, алиш кардан дар кор нест, ура тоза кардан мешавад. як соли пеш ҳам репхонии шӯхиомези як духтари ноболиғи тоҷик дар назди дугонаҳояш ва нашри он дар шабакаи одноклассники бархе аз корбарони ин шабакаи иҷтимоиро бар зидди ӯ шӯронд, то ҷое ки ба ҷони ин духтарак ҳам таҳдид карданд. ралик мегӯяд аз таҳдидҳо наметарсад ва ба репхонӣ идома хоҳад дод. фақат аз мақомот мехоҳад омилони латтукӯби онҳоро ҷазо диҳанд. мухолифони реп ки бо ин шева ба онҳо мубориза мебаранд, бояд донанд ки қонунро нақз карданд.